Беру салом. Салом алейкум. Соз тенч хуб бародар. Шикрона ало брат. Хайку чахчах брат. Нашо. Любой чи. Барои чи ма хеле гуфтестам чахчах айму хотире ки ма сразу дидам лазам гирифтестай ки ам настоящий ами легендар же барома. Настоящий будай. Гап нест брат. Намурдем ам амирӯзам расид қати яка рустам рӯбарӯем бешон. Гапаш нест. Чиге хуш омадӣ яка. Раҳмат, раҳмат. Кулбаи иқараки мо ба Тоҷикистон ватани худат. Ак мо натонем ҳама вақт хирсандем дар монуяем хел бародаро ки бародаршон мегем интизорем любое время. Ои соат чанда примерно соатҳои 12 не ки мо қайта чақчақ дорем ака. Гапаш нест. Порсол оиладор шидӣ, табрик. Раҳмат брат. Ҷианчадор шидем ё ки оли барвақтам? Ҳастай брат. Ҳастай. Номаш? Муҳаммад. Бачаши. Бачаши брат. Гапаш нест. Барои чӣ ними Тоҷикистон блогер шидай, ними дигаш камерада сумҷам кайса, што блогер шавам? Мумкин сабаби асосиш даҳамое ки уже доди худоро мумкин бисёртар дестан ки ҳама расум будесам мегани доди худо якҷо меорад доди худо ҳисоби 1xbet ака ҳисоби ҳамея ки ака ягон кор надорам фаҳмиди бекоран чихеле ки ҳама пеш репер буд ку ҳамеи арӯсиш ки датиш мекард репер мешид дози бекоран блогерӣ кесан ҳама дидестай просмотрора инстаграм да арӯсо подписатсия кесан одамо ки бисёр доранд во мехоҳанд оли ман 100% уверен ки оли во тарафи маблағкоркиша фикр карда нестам просто вайн сёмка мекунанд ягон контент мекунанд масалан ягон нақша надоранд ягон чиза таърезӣ ҳам намекунанд тупа мебинанд ягон чизаё ки тупа ранги мо копияш мекунанд. Гапаш нест. Савола нопира гирифтем, не ки оз дига хела савол мекунам. Барои чӣ 95% блогеро репероянд? Сабабаш ман фикр мекунам ки сабаби асосиш ман лично ман медонам ки толки блогерӣ чия, толки ютубда чия. Ман барои хидмат ман медонам, ами сабаб ман мехоҳам ки ҳамин чизда дохил шавам, ҳамин направление бидром барои хидмат, барое ки ман медонам ки чия дар пишти 95% барои чианд мумкин 100% ман дар ин савол ҷавоб наметавонам додам, намедонам барои чӣ мешавам. Лекин хай реперо мумкин ҳамин чизда бисёр дастрасӣ доранд, камера дава мақсад ютуб дава инстаграм дава бисёр реперо дастрасӣ доранд ки мақсад уже ёд гирифтагиан гап занда мехоҳанд ки ҳама дар фикри маблағ аёзи. Фаҳмо. Барои одамое ки намедонанд як мисол мебиёрам. Айни ҳол 95% гуфтам, не ки самое главноеша мегум реперо блогер шидагианд. Ҷавлон, Исмаил, Барон, Дишей, Биаҷи, Шон, Махаҷ ва ғайраҳо. Барон, марҳамат, Баронам каналои кадаги Авлод медиа, табрик. Раҳмат брат. Если чё подписаться кунед, описаниеда ссылкаи канал мешава. Баъд дальше ин блогера камтар дига тов метем 2% дигаи блогеро масхарабозоянд. Мисол Донжуан, Мугамбо, Ташриф, Қадами Қурбон. 1% духтарои модел. Бо мисол мебарем Сафина, Фатима, Сабина, Назрис, Тофидина гуфтем ки 80000 пара. 80000. Ҷосан акида ай Стивен Джерарда подписчикошон бисёр ай Тренд Александр Арнольд аямада вообще духтарои мо вообще подписчикои любой мировой звездаи футбола задагиам. Ва ниҳоят 1% дига блогерои ҳамун бечораое ки 3 сол пеш сар кардаман 1% да ҳаваё медрояд. Вот. Ёкиам Вой на мисол ман 3 сол пеш яке сар кардам ку типа Исус фаҳм 1% мо медроям дига нама остальное же нами фалун. Ман хиёл мекунам ки берӯз ин қа ки дига мезгара вес состави лаҳзаҳои гороя ку хичунакавичи блогер каранават мекунам. Ай хотире ки мегӯям ки мо вақте сар карда будем кавичи вақто кавичи интернет мо вақте вайн мекардем мо дар касетаи видео будем Panasonic касета. Берӯз ғайр аз реп ты камкам бо тиҷорат исусӣ мекунӣ. Дина хай мисол дар питачокот будем Sony фалон. Камтарак дар бораи ӯ параи
дунёи рэп. Ғайр аз рэп яъне. асосан ака Рустам ҳамин реп айвақтиш ма реп ай бахилӣ ма мехондам. Ҳамин бахилӣ як аз мақсад бига ки ма зурум, ма гаренем, ма каролам. Мақсад ура ҳеҷ ка у кароламон ҳамаш криса каранава чидагам. Ва ма ба ай бахилӣ ма мехондам ки ма бигум шон ки на ма репер нестам, ма дар реп ҳамчун хоббиай не ки ма қатъиам шумо реперо ма гав мезанам любойхе ма гав мезанам гуфтам ки ай тараф бигирем ҳарроз дига бонки аврупоӣ да консултантам бародар як гуфти худат ки 3-4 точка питачокои Sony бар PlayStation бардорем бо чанд направление дига ҳастай. Мақсад тиҷорати хурд, аппаратҳои морожении газвода, мақсад ҷунбидестем нози намешавад. Ишқилиб сум мебарам у чиз камам бошам мечакам. Алҳамдулилла шукрона ихла. Мақсад манам наёвам, мақсад як сағираира ки ҳамҷа мондагиам, мақсад 1000 сумаш метам. Зани буда ки ҳамун нон меёванд мехӯранд, чен бекор гаштаниам. Ма да ҳамиш баъзе вақтҳо агар фоидаам наёра ба ҳамин такя мекунам ки мақсад акай шер бекорай, камбағалай, хонаш нон рафте саи ҳисоби ҳамисонӣ ма да басай. Фаҳмо дар шаҳр нами як рӯзда як одам да ами чанд сум дар кора гашто хича нормальный чувство. Ина мисол як рӯзда чанд сум дар кисат бояд бошад, яъне ки барои ҳама отвечать накард, барои худ рафти где-то покушал, обед карди, ҳама доплатит накарди, лично барои худ 100 сум 200 сум, чтоб одам хича нормально чувствовать кунад, душанбеда айни ҳол. 50 сомон да заправка брат. Агар мошин дошта бошад 50 сомон. Надошта бошад по-любому амро таксиё да метавад. 50 сомон заправка да барои як рӯз. Агар бо ягон бародар ё ягон каса ягон ҷо рафти чиста барои худат бигӯй, агар ман фикр мекунам ма да кисам да ҳамин 150 сум 200 сум боша бас. Я рӯза. Манам омадам расчет ҳамин 150 сум гирифтам, нормально буда, короче. Отлично. Основатели ХЗ, то чанде ки ман медонам, ти, Индас ва Ҷазира ҳамакама дар трекот гӯш кардагим. Вот. Чӣ хел проект пайдо шуд ва ки аз ҳамаи шумо вложения бисёр кардагия, чтоб весь авлоди шуморо республика бушна. Вложение не в том плане денег, вложение қувват, сар, физически ва гайраҳо. Ҳамин саволта чотки қайд кардӣ. Основатели ҳамин чиз асосан бигирем Ҷазира. Китано бад никаш, у вақт китано набад никаш, у вақт нуб бад никаш. Основателиш Садон Ҷумъахонов соли 2010 буд, 10 буд ба фикрам, мо синфи 10-11 будем. Аз ма тарзи репхонӣ, реп сар кардани хидма мегӯмад. Каптёрка дора, кабинетои физика бо дурдаихаи лаборатория доран, ҳамунҷо да оташ малим физика буд. Як каса ёд додестан, як куплета додагиан шаки бояд бира бухонам, усуми записа медод, у натонистеса. Ман медронам бо ма чӣ хелем, я чапалов задам пай сарам, да ма раиску. Гуфтам чикор ки сен реп хондесен, у чен реперро ма танқид мекардам бо. Баъд гирифтам текста хондам, гуфт намера қадимо запис. Гуфтам ҷо гуфтам студияи Ҷавлон. Гуфтам мерем, рафтем студияи Ҷавлон, дарша тақ мекунем, муйна мекунам, бечора ис мекунам, ус мекунам. Гуфтам меям хеле будааст. Баъд дар равӣ кард Ҷавлон. Хай фотосессия доштем, фаҳмидӣ? Баъд ромем якам трека хондем. Ака ки сами хича бисёртар гузоштагиай, ки бигем бисёр қувват сарф кардагиай, ма акира ин савол да ма ҷавоб дода наметавонам. Агар нуқтаи назари мара бигирем, агар ма фикр мекунам ки ҳам касе ки ташкилиш кард, студия кардем, ҳамун Индаса Ҷазира. Яъне ки фундамент ма шумо сарашид? Мо ташкилиш кардем, 3 нафар будем группада. Ва мақсад группаи Дежавю честирам кӯмак кардагиай мода барда. Фаҳмо. Барон нигоҳ кунед, группаҳое ҳастанд ки 4 каса на максимум. Аз шумо қариб 20 касен. Чанд касен аниқ? Аниқ 17 кас. 16 кас. Отлично, 17 кас, нигоҳ кунед. Ва бисёрии ҳамин пацано да ноль внимания ай назари популяризация. Яъне ки оз матра мефаҳмам. Ина мисол оддӣ карда гирем, Барон, Райдер, Шнапс это топ 3. Хоти основателё мисол Ҷазиру Индаса боша ва ё кам дарак тень рафтагиам, правильно? Вот. Карлён кати
Landmaster контракт ҷим бидан. Вали батл. Контракт ҷим бидан. Дигар 12 нафар куҷо шид? Аки иҷода и хел мерава. Индас Ҷазир ё уже Москва хориҷада ба нияти кор рафта. Зиндагӣ. Абдулик Гамер ё Россияда. Ба нияти кор, зиндагӣ. Честер Россияда. Ба нияти кор. Турон я бачае ҳастае ки вай вообще берун айрепай. Асад ай чи сабаб завқш зиёд буду шогирда ё додарай. Ҳамура мо хезеда гирифтем, мо медонистем ки ҳамун нияти ситора. Просто чтоб бандатонда бошад, чтоб ани кучкаи шумода бошад. Шахи рози созай ку шахи рам қатиам Ленд Карлеон мақсад ҳастай ку ам батлда полуфиналистай. Симпо ё бидам ёш уже айби хидшонай ё ман мегумшон ку любое время агар шумо да инами райдер чихе райдер хест райдер омада бид ҳеч ка намедонист райдер ҳастам тема кад хати ма ҳар рӯз тема кад ай ма талаб кадан гирифт ма додарай ва мо кадан гирифтем вақте мам 4 кас 5 кас мара мешинохт уже интерес кадан райдерда уже батл биромад уже интересш кадан интерес нишид уже визовиш додан батл кишид уже ай тарафи батл уже ҳама тарафа бигем ам пацан уже худаш номша бардошт розиам райдерам уже فتینی رفته است. فهمو رایدر دولی ما با باز میگردیم. ما جوابی تامین خیلی کردم که یعنی که تیاگون بچه آورده آتکاز نمیکنه. مثلا رایدر ایش کنم میشنو رایدر آمد پیشید گفت که دیدم پاتینی میام پاجالسه تکامپر بالاتر دبودی ترخک مثلا میشنوختم فهمیدی. اون تی روکو پادال تیمو پادالن کامپر کاشیدشه ایستوسه تو است نگاه کن. اینمی بچه‌ای که هزی تندانه مثل سیمپو نموشاش فالوس مثل اوید با آدمایی که موزی گفتار گذاشتیم همیه هزی چی باید کنه که بالیمنی уровень شما دا بخیزه یا که اینو уже подзабит کنه قفای زندگی هم уже اینترس نیست نشونه. уже شخیرم بگم دیگه قفای رب نیست شکرچیرم برای خودش уже کیسه سیمپو هم قفای کارو بروشای همش уже رایدرم уже هم خود جواز ایدیست لند حرکت کرده استیم دیدستم کم تدلیس ما میگمشون داشه بعضی وقت ما میگمشون که صغیرای گوشلاقه میگم جبیو میگم اینمی مر هر روز بگونو تما گفته استان کا بیا تما کنم بیا فیت کنم ما میجوشمش میگم بیا ما قطع کنم بیا نم کپلت ما قطع کنم بیا کلیپ کنم اون شو برا چه تا اوجه مقصد ما میفهمشون ای طرف اوجه ز سال سه سال گروی سالی سوس در زندگی اوجه دیگه نداری ده مقصد رغبت نپره стимул نداری بعد قفای زندگی میشه اوجه کلان شدن همش فهمو ما якум треки тра вақти солои ман намедонам оз я шаyd не вспомню 11 буд 12 буд чанд буд як сечка кардем дурун я зданияи брошене да вроди ҳақиқат буд на тема 12 7 сол пеш марам у вақт пацан будам ма вақтра намеш ҳамин просто ҳамин видеоро дидам клипа дидам я извиняюсь за выражение я охуел в плане чего мне просто понравилось man даже тексту даже гуш дадим просто от того что вот Дейвский, как ты спел, да, достаем медруи, короче, вот эти один в один раз, я хочу, мы хотим, что девол, да, мы знаем, что девола бадас, мы знаем, а мы трек тади да будем. حقیقت دونی مرا متونا برورا میکرو حرکت خونی مرا فعال میکنه فکرو سوال برای چی بارون هوزی هم خیلی ترکو نمیخونه و کلیپی هم خیلی هم نمیکنه. Дело в том, что акай Рустам вақт хунда ҷӯш як аз датай трекмон як комментари менавиш мерафтем меқабидем у гӯшлақара мебахшем пизди медодем ура меистодем мефаҳмудем мози 100 000 комментария безебай туфтай уже аҳамият наметӣ синс гуфтесам ку ами синс соқати ма ози мехом бикунам ма ози ма мехом ҳамун чизора ма уже ма дорам треки занакфелора гӯшка аюда треки зура ма ози ҳамура клип кунам ку гарани тема мешавад не ки яки атама мебинам мега бача калон шуда хеле чин пацан буди аксад ами чорчубаи ма атама ҳамун одам сад ма чизе оз мекунам ки яки ҳамун одам ҳама вақт рашотома мегирам ки яки атама мебинам ҳамира бинам ма аятам ма ягон гапам намега 27 сола шудам бовар ки ҷангам кадаги нест не ки как-то худам да неудобно мешавад ту фикр мекунӣ
ба ози душанбе дагаштеси менталитета дести ман хериши мондагӣ ҳамхели тема кунам чӣ қабул мекунам? Беспонтово. То есть яъне ки барои ты падар это самый главный, твой фундамент, твой стимул и твой кумир. Яъне ки бигар ки ҳамин нормально, он если тебя поддержит, ты вдохновишься. Если он тебе скажет: сынок, не то, я тебя понял, короче. Нигоҳ кун, дисе клипои охирта ма тамошо кардам, ба фикри ма не очень. Дисе кас ай дуруни автобус мефуроем ко, мехонем ва охирон клипи дами стройка ба филм кардагӣ курткаи классика кардӣ. Просто хеле раз хондӣ. Як кадра ҳардаш. Барои чӣ савола ма выбор кардам, ин савол лично барои ма важное. Ва хиёл мекунам ки барои мухлисои ты лично важное. Ай кадом хотир? Ай хотире ки барон ты вот эти клипы снял слишком любительски и не по-серьезному. Уровень баронда, ма хиёл мекунам ки это неуважение по отношению к своим зрителям. То есть у тебя же есть фанаты, я ма куҷое да набудем, мисол ами камкам овозҳои интернет да мисол карди шумо ҳой да будем, куҷое да набудем, барон. Савола фаҳмидем? Якам клип гуфтагӣ тайдарани автобус треки писай. Треки пис қати райдерай. Рӯзе сиёмкаи клипи райдери шахир буд. Маро фаёд кан ки биё кадр да биё. Баъд аму камерачи суроб зоиро. Гуфт ака биё як кадрам хаям ҷа сиёмкатон кунем. Як кадрам, просто як кадр сиёмкаш кардем. Давру замон и амрӯзи сиёмкаи клипи бигем более-менее серьёзнитар мон як клип мебурад ба қарибӣ дӯсти ту Путин, дӯсти беҳтарини ман. Ҳамун охироништа гуфт ки биям давру замон ҳечка гӯш кардагӣ нестам, мақсад зрителои YouTube дидагиш нестам, чем як картинкара мондан. Биё ака просто хонда ин тари завод буд кардем то берна рубро бра ман камераш мекунам YouTube дай партоимш. Просто любительски аваё мақсад гуфти худат ки на сценария дора на болошно на мо фикр кардем на ягон падхадяши форма гирифтагем буда ами просто камераш кардем. Ана барои чӣ ветровкара гуфтам ку курткаи классикара ма акцент даҳамӣ кардам. То есть ты рэпер, братан. Ма отличие ай ҳамун 12 сол карди и клипа тугри намагирам. Ай ҳамин хотир ҳамин савол додам. И якуме, то есть ты гуфтане ки иш тема да, короче, тайёрӣ надиде, не? Ягон чӣ накард. Просто на тебе сделали, да, нет, короче. Отлично. Более-менее саволои серьёзне да, ва айты эҳтиромона хоҳиш мекунам, гуфти ҳамун дар телевизор барандо. Будь честный, братан. Потому что я к тебе пришел для честности. Ты же трушный пацан. Правильно? Отлично. Треки хезе авлод тамом. Аввал ранги хайп тофт. Баъд оста буш буромад ки что реально тамом шидагем. Несте наметовен бемеҳр шидем ба ҳамдигар. Ҷамъ намешавем дигар. Ранги авлод сабаб. Хезе авлод тамом ба чӣ хотир буд трек? Мо вақти чорабиёи давлатӣ дар Файрод мекардам, вақти хезе мегуфтем, авлод мегуфтем, мегуфтанд ки як дар ранги революционеро айнонтон шумо Че Гевараен чин, шумо мо наметонем шуморо чорабиёи давлатӣ даъват даври тенҷи дар хеле номон пеши пешвои миллат дам баромад кардем бародар. Мо ҳам хеле истодем, қати бачаҳо фикр кардем, гуфтем ки биё ҳамчун хайп нева ҳамира яъни ма мемонем ба чӣ хотир тамомаш мегӯем ки штоб ҳама внимания группаи тоҷико дашава. Мо номи группаи тоҷико кардем ки штоб вақти чорабиёи давлатӣ намерем концертҳои хайриявӣ кардем, ростига як 5-6 гудак да каляска харидем, ус кардем тоҷико кардем ки штоб ҳам грамотамон да қалан ҳамун раис нояб бина тоҷико навиштага имзош ҳамон надида салаб ган каламе баранд. барои ҳам ка гирифтем тоҷикош кардем. Барои чӣ хезе авлод тамом гуфтем ва 3 нуқта мондем. 3 нуқта ма акцент ма гуфти ту 3 нуқта даҳамонам. Вақти 3 нуқта дар забон адабиёт мехонид гузошта мешавад, значит продолжение дора. ранги чиши бастау наган ношид хит кади ака тоҷико ҳамчун бигем одобномаи хелу хел чизои зур вақти трекҳои чиз та худат мекунӣ гуфти худат трушник мекунӣ хезе авлод қатӣ мекунӣ. Хезе авлод
ҳамчун тамом гурӯҳ тамом хезе авлод тамом и аслан номи трек будака номи трек хезе авлод тамом треки май се нуқта логотипшам хезе авлод рисхагда тамом мақсадаш барои хайпи ва мақсад хайпи номи гурӯҳи тоҷикон буд тамом савола камтарак охиша хотиррасон мекунам ними савола ҷавоб гирифтам ними саволи дига бемеҳр шидагин ҷамъ намешем ранги команда ранги авлоде мегуфтем дар ҳар як трекотон ҳой дар любой ҷо авлод бигам вау ҷавоб метам бемеҳр нашидем оз ман любой таша занг бизанам ҳамҷа боша бугум ман сабабша нагум бугум бародар бихел биё мо хари рустам шидагем спрос надора ака соат чӣ ба барои чӣ бемеҳр нашидем мақсад чӣ бигум бо ҳам мегардем ба мо ҷавоби авваламон ҳеч ка нест кие ӯз дар душанбе чиам набуд ушам нест 6 кас нест дар ҳал 7 кас нест ду кас гуфтестам ҷойраи репорт 5-6 райдер кулоб дай ҷаллод кулоб дай турон уст дай мақсад ҳозир ман оиладорам ака ма ин ҳоз чӣ қадар ки бекор мешидем ҷамъ мешидем чақчақ тусовка квартираи суса ҳамаи қафои зиндагиша ҳама агар реп сум медод бачаҳако сумдор мешан ҳеч кай қафои кор ҳама дар доираи реп буд ҳама як ҷоя буд ҳеч ка мора ҳеч ка то ҳозирам нагузаштагӣ ҳам нест гуфти худат ки бемеҳрӣ ие ки ҳар рӯз овозашон мебуранд ки 3 нафаран дар як группа ҳеч қатъи ҳеч соз намегиранд 2 нафаран ҳеч қатъи ҳеч ман ҳамин хотири савола дорестам 17 нафарем ягон бор ягон конфликти моро фаҳмидагӣ байни хидмат савол фаҳмидагӣ нестиму не дидагӣ нестиму не ки фаҳмидагӣ конфликт дега шумо хеле чтоб конфликти калон неё в плане ҳамеша ки ижда ман хиёл мекунам ки аксарият минимум мешава ки максимум мешава аксарият баъзеҳо мешава баъзеҳо аз командатон по-любому ё ту да ё райдер да ё шнабза ё касе дигар да чуток завидовать мекунад любой одам алишне ака любой одам як мақсад хонаи ты додар ма додар дорам қатъи додари худам гапҳо мегиреза додар ман гапҳо мегиреза 3 рӯз гап намезанем не ки ҳамун доираи ҳамҷа мемонад сад ма бо аққуратш мекунам бо ҷангш мекунам плани бачаҳои авлод кадомиш завист дора надора ити давидняи мара бисёриша маам чувствовать кардагим гуфтагим бо маргиа пешма ки боз мо бемерш дагем ҷамъ намешем аксар я намояндаи авлод омадаги ма гуфтагимш гӯш ки бародар ты бекорӣ озӣ ҳо бекорӣ свободнӣ ҳамара мисолаш овардагиам ҳамаи қафои корошай бародар ты бодро кор ки ягонҷо ты ягонҷо кор ки штоб ҳамин чиза чувствовать накунӣ ки штоб ҳамаи қафои корошай ты бекорӣ то қайчи хайты нест. Отлично. Переходим на другой вопрос, но также про ХЗ авлод тамом. Дар трекот гуфтагӣ ки бовар накун бизора агар ки даст додан дар пеши типа мардану айқафо як занан айқафо воима айпеш меган язна миёни каламшора якта ба якта қат кунам да боварна ки безода агар ки даст додан да пеши типа мардана айқафо язанан айқафо воима айпеши мега язна мара ина мефели кудаки маҷбур кад ки бегирам миёни каламшора ята ба ята маҷбур қат кунам. Савол биз кияй зан кияй каламуш кияй бачае ки тра язна мега кияй ҳамаш я одамай не переходя сейчас пойдем я тебя понял мақсад ҳамаш я одамай исмаил нест шон нест аниқ баста як мақсад бас ки агар репа уже мара фаҳмодаги бахшишо престаги ман намехом номша бугум одаме буд ки он меомад нахай мара мегуфт ки ака ты намхали ту намхали аяду сезон намхали шид ки аму бигем ам падла я чизои хонд я трекой бровард ки ман ҳамиятш надодам ман қафои бизнес я ду бизнес мекардем намерасидам ман умуман ҳами душанбеда набудам ҳам падла
я треком мебровард, я трек, а так хча гирем, як, блядь, як халавр, бигем я тай. Ам просто батл мехезам нашоти марди қатима сухан мекна. Бояда када гуфтага ки ман бална мырга баснад мекнам. А омад ура дус шагрифтан ки тамира мырга баснад кана туни дус мети ки мырги гуфта со дус дод омад ягон ча баснад на када туни дус шадод мырг хез карана ва чи зад рафт. Отлично. Номи одаму намегирем, марам намедонем. Хадаш уже бисёр мухлис ирад мефама кира ма мегуфтун. Бис кира ма медонен сагиру. Тамом. Сабаби асосии бас кардани ҳамкорӣ бо Исмаил. Яъне барои чӣ яке гапотон грех катиш ва дар ҳамун трекат какраз Исмаилам ай хотир наброварда зер карда гузаштед. Типа ай гапои яхил шоҳда роста гапои шон ма МС-ра бала гуфтум бидай мастершон бала. Най гапои яхил шоҳда роста гапои шон ма МС-ра бала гуфтам бидай мастершон бала. Храб дама намегзара хаб дай бала. Вақти ҳаму батли 6-1 буд брат. Бале. Батли 6-1 буд. Короче, там связдай, уам связдай, шонам связдай, доди худам связдай. Шон намехоҳам кори кина қатъи ҳеҷ кас. Шон ам я бало мега бикунам ки ам батл отказ Нашавам. Шон аз занг мезанам мегум дар ҷои мега дар фалон ҷо. Мара гуфтан ки набро дамои барони сус кофтестан так ма чӣ ёдам дорам. Ира шонтра гуфтаста. Шона гирифтем овардем бародар, шон кам мазаш набуда, как всегда, вечно мазаш нест. Бор кадум мошинда рафтем студияи Исмаил, гуфтем аки калонтарай дар репи тоҷикӣ. King Records. King Records рафтем. Кира гирифтем? Набод қатимон буд рафтем? Ака Алишера. Исмаил қати Стёпай. Дуромадем гуфтем намхел нашон қати доди худо кор карда наметона. Мақсад фалон кардем доди худора мега Исмаил шам гуфта ки ма фалон кардем доди худора зад аги нестем доди худора биё қатчи бас мекунем сайтиш мембра ус. Короче, доди худора ай бози бровардаги. Доди худора ай бози бровардагиан Рустам кияю чарт рес мегирам бара мақсад трам. Ман прикол даем. Там ичкай короче фаҳмиди. Исмаила гуфтем ки биё камера кита, гуфт ма ташкил мекунам, фаҳмиди? Яъне батли шуморо формула қади 55. Батли шуморо Исмаил ба гардан гирифт ки ман мекунам. Ана муҷада ключевой гап шид, фаҳмиди? Ҳама ҳақорат, очаг ҳақорат, иса, уса, ҳами кисиврото комментариё да ҳақорат. Исмаила гуфтум ки биё камера ки ам шонам истоягам хе шон гуфтум ҷа биё там кашара заварид кади мехриш. Гаш гуфт ки мекунам хай мекунем. Исмаил гуфтум камера гирон кард ма шиштум шон шишт. Гуфтум гап задем бародарои намо яҷояем мо шиштагем ҳами батл мешава мара дисташон шона хе дист дод гуфт мешава фаҳмиди? Гуфтум мешава инам хе ина дист додам хали шон батл мешава. Чанд касае дар студия? Стёпа, Набод, Исмаил, Шон, Барон. Сурат шаст онҷо. Дидагим суратша. Исмаил камера кадестай. Чӣ кадам? Доди худора гуфтесам ку ҳамаш по очереди изнасиҳат кадестам, фаҳмиди? Доди худо мебахши кисисам. Ма ҳеҷ кор накардам. Ана истодем шона бурдум гуфт укол дорам. Укол гуфт мегирам, гирифтам бурдумаш, мақсад укол шаб гира касалай пацан. Гирифтам бурдум раф ровардам, қатия братанам будам Акмал. Занг задам Исмаила гуфтам ака биём я бинемат, шон қати гуфтем ки видеора удалид мекунем ки штоб халқ фикр накна ки мо шоу кадестем. Пеши Исмаил рафтам. Кади шон хитон адена договориться кардем. Исмаила охи шонам гуфтам, Исмаилам гуфтам набо тамом мара бо ҳам одамора гуфтем ки видеоро удалид ки нафик дар кора адин чорта яқорат кини шонаямона мардум. Видео кадам ба хотири дист гирифтани ма буд ки ами дист табигам бугу мекини, бигам мекунам дист доди кун доди онаша. Чӣ кардем? Исмаил рафтам гуфтам видеоро удалид кард. Гап нест братҷон чизе ти бугу тигри суса.
یعنی باگردن گرفت که اسماعیل شو دایت میکنم تو بیام. برآمدیم رفتیم پگادا شراتوندا کنسرت بود. کنسرت دادی خدا ما را میبینم میگه که ویدیوتون دیدیم. ویدیوی کچشون. ها. حتی خیلی کلاگی که این ویدیوش داونلود داری شده برای که اسماعیل گفتی کارو. چه ما جا آدم قرار نکنم با میارم ویدیو را نشونش میتونم. الانم گفت فیرر رستمان اما بادرم اما پروفسور امام اونا شاور همه دیگه غیر ما اوت اسماعیل از زنگ بزنم میگم هیچ کاری نشون ندادم ویدیو دا اسماعیل بود تلفن یکا اسماعیل بود خیلی دیگه چیش میگوی بعد گپو نگریخ پروستا بس کردیم دیگه تمام رفت اومده بس کردیم گپو اونا ترکی چی گرفته بود تنهایی ده سبب؟ ترک تنهایی؟ سالای 2015-16 بود اسماعیل قطعی بختی گپوشون گرفتگی بود کنکریت نه ما اتوی چد میکنم که خیلی چیزا میگفتن که گپوشون گرفتگی بود مقصد با نام الله قسم من می اومدم پیش ایش میگفتم که اکا بچه سوزای قدر عجیب بدین دوستشون و پرسانم میکشم ایشم میومدم که یا اسماعیل با کلام میگرفت بولیمنی بختی وابشه با کلام میگرفت دوست شدن ادا قطعا ما دیگه قطعی وای کار نمیکنم ما وای میدونم بسیار امی ترک تنهایی این مینوس حلیم خونده خدایا این چی تنهایی انا ترک ما خونده بودم بوده سال 2015 ما از کسیش کرده بودم تکسیش پول نایته یکی چی؟ نه ترک ما خونده بودم ترک اینا خدایا اینجا او خوندگی بودم تو هم خیلی خوندگی نه ترک کپلتی ما تنهایی ما وزن کافیای ما را بین یک چیزا نوشتگیم نه ما خوندگیم هم ترک مقصد پریپه هم پریپه بود کپلتای ما دیگه اسماعیل دیگه فهمیدی؟ ترک برومد ترک نبروارده و دیداو نمیبینیم همو پریپه همو ترک کپلتو اسماعیل خودش قطعی مینوس هم نه؟ اوه همو مینوسی بختی ایده مقصد مینوس بختی مرا داد که مقصد وقتی تمارا مینوس میتی مینوسی چیه وقتی اسپالنی تل باید و اسپالنیت کنم مقصد ما خدمت کردم مینوس تو ما دست طول در کار نیست ما قدر شاو ایستادم به دور قدر کپلت نوشتم کپلت ما را گوش کردگی باشی اونا رولیکش کردگیم اینستاگرام دا مینوت قطعی پرفتگیمش دا بیرون تو 20 دا دیدم تیرا موها همو برو مگه با ما پریتنزیا کردم بختی دا پریتنزیا کردم که اسماعیل اگه جای برو مد که با ما خیب کردستم ای پشت اسماعیل در وقتی که ویدیوی ما 100,000 بالا پراسموتر میگیره اکا اسماعیل مقصد کلیپی ای قدر واو کرده مقصد نقص قبولش نکردم ما اسماعیل دا پریتنزیا عموما نداشتم ما پریتنزیا وقتی دا بود که ما زنگ زد فهموند این سوسه آرام شدم فهمیدمش گفتم تمام اسماعیل ما را زنگ بزن اگه خود نمروی ما را میدونی زنگ بزن گپ زنیم چک کنیم مقصد ترک اوزی правообладатель треке اوزی ай хотири ки мисол вай популяризовать кардакша яъне ки вай бровардош мақсад ман метонистам трека ма дорам ма демоша дорам ма метонистам ман баброрам куплет ма лекин ма да дига минус хондамш ай барои алло гуфтам хай паношон ба худо удаим гандара дига чиш мегӯй фаҳмо баъди треки хезе авлод тамом яъне ки исмаил аз зер карда гузашти баъди ҳамин лично исмаил тра занг зад ё ки кадиш вохӯрден гуфта ки нахӯяд те ту хуйню спел про меня или нет мара ягон зотш ҳақ надорад сени ман нахӯя буга ягон зотш ҳақ не наметона буга яъне ки исмаил глатат кард у трека исмаил гашт гуфт ки айда нома гирифти да треку соз ба инстаграм да директ да навишт асад хафагӣ кард хай чикор метонем кориши дагиши фаҳмо не ака ҳозир бигем ҳаму инсон мақсад семейни одамай уже айқафои зиндагиша манам айқафои зиндагӣ дорам ман ина намехондам мақсад ҳозир намехом ки ҳамин интервю ба иззати нафси ҳаму бираса чизе бид мо гуфтесем правильно ака конечно ягон чи хуш накох ягон чи ва вақте ки мебинад чи хеле меги хай правильно говори чо ҳо ман чи хуш надорам мақсад ҳаму одам айқафои зиндагӣ ча уже ма ки худо мегӯм ки ҳамин хатомон дига нагзарда на хубишта на гандагишта ма мақсад дар кор нестам тамом
баланд гап наза ки мекашам ма қабилята и гап ҳамада дахл дошт дар трек ёки любой одаме ки баланд гап мезанад амо репера уже хичам хит о мекунад любой баланд гап задан дар любой ҷуда мегам баланд гап назав баланд гап задан болои любой зур дар зур айда дунё тамом именно ай ҳаму трека хондан хезе алло тамом пушаймон нестӣ ай треки хезе авло тамом ҳамура хондам ягон грамм пушаймон нестам наоборот хирсанд отлично саволи оддӣ леки тумада конкретно ҷавоб дед вақте гуфти ай гапҳои як хел шоҳда роста гапҳои шон ҳозир айни замон ту шона ай истеъмолда боло мебинӣ ма шона ай исмаилда боло медонам мақсад плани реп да не ки ма да ягон ташбоҳ нестам ами ҳо баста тамом ҳо рахташ баста отлично идём дальше мне нравится это шон мо тарафдори шонем камера кадасти набр ягон ёша набр гуфтам ҳамун савола айсар кунам ҷошам хелмо дар ҳамун треки ҳезаи авлод тамом ту бисёр темаро расидагӣ ва охирда блогерорам задиват карда типа тайёрам дар ютуб ку нишон диҳам барои цент истифода ай момент барои клиент тайёрам дар ютуб кун нишон диҳам барои цент аз номи ҳама блогеро савол метавонам та кияй ҳаму барои цент ку нишон мета ба қатори ҳамуда мебахши ман ҳасту ё не қатори ҳамвода бо ҳамун блогерое ҳастанд ки репер буданд всё басай хид медонӣ кия я тебя понял нигоҳ кун вақте ҳамин трек биромад ман и трека гӯш кардам короче фаҳмӣ турк зада будам вроде гӯш кардам ма даже сторис кардагим я те клянусь сторис кардагим хеле качат кардагим короче не ки ман инами моментора ман хеле трека гӯш мекардам качат кардам шида хеле текстора ҷуда аҳмият наметон фаҳмиди и раз мне чувак пишет короче мегӯяд он короче про тебя чё-то сказал фаҳмиди ман мегӯям смысл мегӯям блогера и потом дусай бор гӯш кардам ҳаму ма одам медонӣ чӣ хеле ҷавоб додам ман баром кати нашитам бошум ҷурагиам накарда бошум шишти хезам нонамахнигиам накарда бошум не ки одам кати ман исло гав зада ё даста гав мезадем ту мара на ҳо мегуфтӣ на намегуфтӣ тайминг давиди ждат кардам ягон чи конкрет ша ба меги правильно хеле момент дор и ман ӯра гуфтам ки лично ма инам гуфти ку насчёт блог и по-любому насчёт блогеро буд гуфтам лично худамда як грамм нагирифт барои ки за собой я косяк не чувствую это первый момент и то что я тебя как мужика знаю поэтому я с тобой сейчас сижу братан общаюсь и эта тема закрыта для меня братан вот гап соҳиб шамиёв гап соҳиб шамиёв вообще данный момент творчество хезе айни ҳол тор мешидагаем ҳама бутр гаштага ягон кас намехоҳад буҷунба ё ки ҳама хидиш адила сини хидиш мекашад мисол мегирем райдер баъди треки гучиген марихуана и канабис шинақабидага ира хитан гуфтӣ ва шинабса медонӣ камкам як ҳафтада 10 рӯза ятаи мисол трек бировардистем ҳозир райдер шинабс т ва ғайра ина мисол одамое ки ҷимбидестан ҳамино вообще ният доранд мисол катид алоқада по-любому ҳастае ки шумо яке ягон творчество мекунем намекунем ягон проектҳои нав дорем мақсад занг мезананд ҳар кадомаш шнап занг мезананд мақсад ихел кан дар кор консерт мекор россия рафтан дар кор ба чӣ хотир ҳаракатшон сустай гап мезананд бисёра плано бисёрай действия камай фикри план бисёрай ҳаракат камай асад беҳаракат плано ман метавонам дафи гап план кунам ки ман миллионер шидам ман яхе боз мерам хона мехарам не ки ҳаракатш накунам ҳеч чӣ намешам ман гуфтесам бо мегумшон ки ҳамора ман мегумшон ки одамо биен тема бихонем биен тема кунем
яъне ки по-любому ту ҳавоиро кам-кам мекашӣ, ҳа правильно? кам-кам не ма конкретно ма тайёром нами боз ями ма агар иқрик статуси дорам ма хидм ба он монда наметавонам. Метавонам любояташ ка делитиш кунам. Ма агар звезда шавӣ мақсадам мебуд, ма давно мара чанд бор ай чанд одамое гуфтам ки бия ҷоя группа кунем ки хеле мега звезда будам. Ё ки чанд одамое ки ба хотири гурӯҳ шуда, ма чанд одамо қатъи тема хондагӣ нестам. Фаҳмо. В общем, одного хотеть мало, правильно? Надо еще двигаться и так далее. Тамом. Ту вообще ҳамин бачаҳое ки дар хезе ҳастанд, ягон отдача чувство мекунӣ, яъне тра аз души ҳавои ҳурмат мекунанд, ё ки фақат ҳамин дар треку шумо авлод, ака, пака, Исус мегӯянд, яъне ки отдача, чтоб действительно тра ҳурмат мекунанд, ты чувствуешь? Ҳамин реп да ты чувствовать некунӣ ки ҳамбо мара ҳурмат мекунанд, ҳамчун творчествашон қатъи. Да. Ана ҳаёт да ку ҳамун реп ҳаста ку ин реп ерундай. ҳаёт да ҳурмати иззати ӯ бачаҳо вообще дигар бурад. Зиёдтар яъне. 10 маротиба. Отлично. 10 маротиба. Я честно от этого ответа Ба худо кайф кардам. мами я чи ба мерам да мақсад одамам ма пеша да группа гирифтан ягон одам ма задагиам таланти ӯра ма агар талантам фора хидам ай таниамаш талантам ма качествои одамгарира ҳама вақт боло мемонам одамгаришона баъд дуюм дараҷа баъд таланта якам аввал одамгарӣ баъд репхонӣ. Ҷавобот хеле писанд омада. 2 сол пеш дар бораи Шабнами Сурайё байт хонди. Тра дӯст медора касе ки та намедони номшам. Шабнами Сурайё. Мақсад ай ҳамин трек чӣ буд? Просто внимание кардаш ё ки диққатша ҷалб кардани буди? На диққати ӯра ҷалб кардани будам, на вниманияш кардани, на қатиш трек хонданиам. Мақсад агар номи ҳам трек ама ягон қирбонбӣ мемондам иқадар трек мақсад та гӯшиш намекардӣ. Мақсад номи ҳаму апашка ҳам хеле аста ки мақсад трек агар 1000 та гирифтани бошад, номи ҳаму апашка бошад 2000 мешавад. Мехости ки Шабнам директорда бинависа, бига номерота парту родной, биё бирем я ифтор кунем, ҳамун трека бушвем. Чӣ ба мехостам? Шабнам зангам зад бародар. Да хундузи Афғонистон будам. Я бародар ҳамҷа таможняда кор мекард. ҳам Шабнам ганда любов қабидаги буд. Шабнам занг зад, салом алейкум гуфт, Барунҷон, гуфтам ва алейкум салом. Гуфтам нашинохтам. Гуфт номерота Исмаил гирифтам. Хе гапоша даслов набудам, дуруст пас туй дорам да мақсад. Гуфт ба худо ма кайф кардам. Яъне гуфтам ма хондам ки ту кайф кунӣ апа. Мақсад гап ки чӣ хизмат кунам гуфт, на чӣ хизмат кунам. Гуфтам ма да ягон хизмат дар кор нест. Ма чизе будам трек да ма гуфтамаш. Мефора бармад. Дастой гармад, лабой нармад, овози ба маза, мефора бармад. Ма хонданиам нестам қатъи. Мақсади ма ягон чӣ набуд мақсади ма ҳаму апашка қадига задам. Аям гапош маълум ки ахи мужико да мужика мурдам. Конечно. Чак кардам қатиш хай связда ҳастем. дуруст пас туй дошт будам, мақсад метонистам мақсад нахе баъзе нодидовар бугумаш ки хай туй дорам. Любой хизмат мегап шид, биё бугу мара любой шид. Там саломатит бошам, 100% боши. Яъне ки проекте ки ты бироварди просто так впустую нарафт, правильно? Ҳам ай тарафи просмотр, ҳам ай тарафи слушателё, ҳам ай тарафи апай Шабнам ки што амира қадрдонӣ кардаг, правильно? Отлично. Мала бас будам. Общи чанд арӯз дошти ягон бор ай шинохта бидагид, яъне ки ма баронам гуфта все равно ҳастам ки директ да мисол менависам, мисол рози я замони да зиндаги кардем, не только пацане рэп слушают, правильно? Ҳастанд ки духтаро мисол чӣ мекунанд. Общи чанд арӯз дошти да ҳамин ҳаёт пеш ай зангирӣ? И якум савол. Ва ай барон бидагид ягон бор истифода бурдагид ки што ай тра шинохтам, мисол ягон арӯз кард свидания рафта бошад. Рости гап ма ҳам типажи пацаноем ки клуб намерам. Мақсад
та агар бародарон аган нарам нашиним қатишон хеле бугӯ ма тусовшик нести тусовшик нестам айсоби барон будагим арӯз қабидагӣ нестам кадом духтаре ки навиштагиай ман ҳамчун барони суусы товуш додагӣ нестам чисто профессионально мақсад агар тов бути ура и об бурура пас мекунам скриншото меравана майли скриншотош мақсад дар назари ҳамун ва ти чӣ хел қатӣ вай духтаре ки тира ҳамчун бигем ки мебинад ти қатию тов метии я сурат тарроӣ ки это очень профессионально с твоей стороны. Это ира ҳар касан кара наметона, кстати. Барои ки мара перепискаи мегазвиздора дидагиам да хондаи и барои он неста ки перепискаи мара она шабара қай любоиш бихон ман чотки чак мегирам чанд арӯз доштим ҳамидонам. Я тебя понял. Как и все нормальные пацаны. Ва ниҳоят зада тов хӯрда омадем растем ба батли Шашбая. Шон, Шон, чё кардӣ? Созаки? Барон, барон, ту чё кардӣ? Тенҷаки? Тенҷ бошӣ, тенҷ агане. Настроение хубама ништяк? Саломатишки. Хайна бои Конору Ҳабибам гузашт. Вақташ намегуфтанд ки батли барону Шон ранги нами Конору Ҳабиб короче договорошон намепаза. Хайна бои Ҳабиб да фаҳмидем ки кияй гарени мужик, а кияй мирғи тапатайёр. Шумо да ҳардутон да савол. Хай дар мобайни шумо Ҳабиб кияю Конор кияй? Чё мекни худо чақчақ мекни дар борош ё ки саволои худам карди девона. Ман мефонам ки савол бутим аҷоб. Отлично. Биё история ями Шашбая. Помощь друга, помощь зала хезодора. Меёвем мамаша. На кнопку короче. Биё историяра камтара хафо мегардонем. Ай кадом хотир ай хотире ки пеш аз Шашбаякам. Барои одамое ки намедонанд Шашбаяк и бад биромад. Яъне ки пеш аз Шашбаякам шумо темаотон кам-кам мобайни худтонда исууси буд. Яъне ки типа ғамзада ҳам хеле тема буд. Ҳамин ай чӣ сар шид? Мисол ти трушники, ти андеграунди вай короче лирика пирга ай ҳамин сар шид? Ай чӣ сар шид? Ай чӣ хати Шон якин бор конфликт диёрда чӣ концерти буд. ҳамун вақто ҳам хеле буд ки батл хати Шон бояд барон хати шавад. Шон наёмад, фаҳмидӣ? Наёмад ҳамунҷо кадом шогирдиш биромад ман микрофон гуфтам яде гапшо гуфтам микрофона фыр додам пагаш да Шон пеши ман омад студия. Омад ранги Леопольд гап зад, фаҳмидӣ? Давайте дружно, давайте вместе, чисто пионерский ход кард, фаҳмидӣ? Гап зад против шамол туф кардан ай ма ота кулобием исусу мақсад я намуди гап зад ки вақт звезда буд назараш намегирӣ, фаҳмидӣ? Мақсад дар кор нест ҳамин чизо. ҳамин чизоро гуфтам гап нест ака гапи ту 100% ай ман дигар кору надорам ай қафои кору чад дига ай ҳамун рӯз кай мепирсиданам қати Шон батл мекунӣ мегуфтам ман ҳамун одама виза унаи партом дар ҳаёт барои ки ҳамун одам зан ман вообще намерасим ҳамун одама кай напирсиданам туи элм буд шави туи элм буд мо қати шикорчӣ студия дабдем ира ягон интервю да гуфтаг нестем Шон треки мора намешавам када наобромад барои ису мегирам. Шон мара занг зад надонам ака кайф кеса буд ака бипирсиш ба кала намегирам не ки аллоҳ датори тар шоида рӯзадорам гуфт ки бея тема мехонем я фит мекунем ане Шон гуфт худаш предлагад кард. Шон занг зад ҳамхе мо ай туи элам биромадем исусу гуфтам чӣ ба сабаб ва ё хондан ки моро намешавам када учен Шон звезда моро намешавам када исмаил ой тема уда нафорид фаҳмидӣ моро намешавам када мо тема мехонем ки мо шуморо ман кадем ба маята мисолашо вардам исмаил наякай эсоир нахиёдамай
خیلی گفتم ما خطیش کنیم چیزا پیش داریم باردار بازن انگت میزنم разговор تمام بعدی چند ка شان уже خیلی день рождения کرد فهمیدی день рождениеш буд чид видео меброя 6-1 ما батл мекунам хидоб бизанам мекунам хидоб бизанам амаша мезанам ма накадам мара мирғ бигин охи Я тебя понял. بعد видео чанд та шид чанд та видео бромад ҳама одам 6-1 ба чӣ хотир гуфт агар 6-1 бикуна бой бита мегӯянд зато 6-1 кад кун мужик агар накуна мо накунем кадиш мегӯянд 6 кас ридаешон мо ҳам пацанои созем мо ҳамда диплом дорем рафтам ранги хидаш ход кардам ман ответ додам ним соат ответ та арус мемада условия мемонӣ биё бикунем любой условия да ма розием биё бикунем 6-1 не биё 1-1 кунем ана аки шон агар 6-1 накуна мирғ меброяд 1-1 накуна яъне утра қапиданӣ буд не ки там қапидиша правильно цепочка да қапидиша ана баъд элон омад пеши ман 40,000 намедонам 60,000 предлагат кард ки биё батл кун қати шон не ки ҳам 5 нафара биброр ваё просто хаб бестан бо ваёрам сум метем ваё просто хаб бестан қати шон 1-1 батл кун ҳакман одам да монандам ки 60,000 битана 5 бародарам хизамок заги у бирасашона ва просто тамошо кунам гуфтам нея баъд ту пайдо шудӣ ту пешаи пайдо шудӣ пешаи ана хида чақчақи исчака тамом агар нема саволом кард мерам камтара пеши баъд рафтаимо ту дар чанд трекат ва дигар пацанои авлод ғамзада гуфтагӣ намедонам ҳисобша ранги ама русома именно ту шона дар назар доштӣ ё ки дигар ғамзадоам ҳастай дар репитоҷӣ аки шон ғамзада бисёр вақт ғамзадаро ба ошиқихоно путад мекунам фаҳмидӣ брат қати лирикахоно ғамзада ман в плани чӣ мегӯм вақти трекошон дар калимаи илоҳиро хуш мекунам ку мақсад эй ҳаромӣ ма дузах да сухтаистам май дузах ба бишта миём миха мекунам ай дӯст доштам о май нахелӣ мекунам ма блад ма ишқтра ридагиам фаҳмидӣ ма блад май нахелиам ма калушум ма ашон дора хеле трекошда хеле гапо дора ҳамаш одаме ки дора ма онора гуфтагим ма да пофига ма любойтата гуфтам дорем гуфтам тон нагин калимаи илоҳиро хуш накунем ҳамчиз чизи ҳарома яксад ая тараф бигирем лириката хон арусат маъқулат нест тай чотки қатиш базарид маъқул тай чотки қатиш чақчақ так эй ҳаром мисуса так ҷудин як те ҳаром мақсад вай падару модар дора вай мумкин вай никоҳ қатиш дага вай ҳаром гуфтан намешава мақсад ошиқихоно дай гапо дахл надора ҳастай пацане ки ошиқи чотки мехонам зур мехонам отлично нигоҳ кам эхе гирем барои чӣ именно шон раллиг не навиг не именно шон барое ки ай ҳама популярный буд ай ҳаму хотири кам-кам ки мисол задиват мекардам хеле моменто буд ки мисол ай хотири камтар завист дорӣ надорӣ исуса умуман ай куҷо ҳамин нафрат буромад ин хела ки ту делани в зависти ма одамида ҳамчун инсон тумара дидести ма одамида монандам ки завист ту ҷавоби мара медонӣ ту ҷавоби мара медонӣ нашудӣ брат шон як вақто солдати андеграунд буд солдати андеграунд я трек дора ай патолог ай чи ҳама именно ҳамун трек сабаби поён рафтани реп буд давраи авҷш любой каса намегуфти каунтара реп шамоя мегуфт вақти 84 репа нама қадар бардошт дар радио дар телевизор дар любой ҷо дидем ман хидшам руштам гуфтам ки ака ту маладеси мақсад ман ҳамчунам ноя андеграундам ту лирикаи ту маладеси шон ба ғайр охи лирика хонданаш ку бо лезид мекард охи наи чизода эй одамои торики сусу кам-кам мерасон гапоша рӯй мекард мо ма вақти шона намехондам трекамам хеле буд баъзе гӯшлақаш мияд ина репа сар кардия мега ака ту трек дамира мара гуфти паднала треки ма син сол шад хиди да калная карьера тус беста отлично
вақти темаи батл катишон уже обороти серьёзный гирифтаиста буд, дар сар чӣ фикро буд ё ки кадом фикро кати дар осмон пайда мегашти? корро бас кардам. Ман мақсад ман бой додана дӯст намедорам. Корро бас кардам. Рафтам калонкои мошинӣ харидам. Ноутбук, менюсои мошинӣ, стол, стул, комнатача, холодильник пӯ тайёрӣ дидам. Полностью тайёрӣ дидӣ? Полностью Именно тайёрӣ именно дидам. Ягон видео намекардам, ҳеҷ кара гӯш намекардам. Агар ягон видео мекардам, ягон мошина ремонта мекардам. Полни тайёрӣ медидам. Барои ки ман виза қабул кардам, гуфтам мекунам. Ман ҳамки одами ба масъулиятам ки вақти як одам гуфтам мекунам, значит мекунам. Мара дига файродам ки на баёнот набигирем, суса мекунам. Мегум ки як строчка дорам. Мегум ки мара муҷо файрод кардан, гирифтам баёнот, ман Россия хуйня тра барои бредан мерам миёлот ман. Барои ки ман лафз кардам дар байни мухлисом. Ай гапам намегзарам ба храби милисо. гӯшкадагӣ мерам, наизуст намедорам, не ки гӯшкада гузаштагим. Вақти ма кати чанд бор алоқа биромадӣ, оиди ҳамин гапча. Яъне нашуд батл дар Москва гузара. Ты предложение мара серьёзно қабул карда буд ё ки так себе? Серьёзно қабул кардам. Мақсад вақти ман суханат кардам, гуфтам интерес дорам, аммо чӣ шава? Дар любой ҷо қатъи любой кас. Отлично. Баъд рептиҷи байн диромад, хост батл дар Тоҷикистон кунад. Лично ты да чӣ хеле предложение карди биромад, ира гуфтию, не ки бо чӣ условиё предлагат кардам, чанд сум маблағ конкретно, ва ты қабул ҳамура карди ё не гуфти ки мисол элен омад, мисол 40,000 сомон. Именно барое ки бародаро дабарат будана, гуфти ки мақсад суми серьёзне буд, таи 40-50,000 сомон як ҳаста буд. Як ҳаста буд, дар тир гуфтам мекунемш. бо планоишон гуфтанд ки мебурад аққурат мекунад, как бы бо одамош как бы як се-чор гӯшлақа берун дар ҷанг мешавад, батлат мешавад. Аммо бо план дорем ки батлат нешавад, одамое ки ҷанг мекунад, ора мо успокоит мекунем. Ма дар условия гуфтам ки омадан ҳам қасом предлагат кардан, как бы як футболкара мепӯшам, мобайнда чи авқотира реклама мекунам. Ма бизнесменам, ман мефаҳмам ин чизора. Бизанам мара нафаҳмам футболкаи мара бутам мегам мадам айда боша. Афти ба онара. О ин қадар сумуд метанам, била 30 сум намеён размери футболкаи тра дига ки. Ями як сол якним сол пеш бадам тема нигоҳ. Якним сол пеш реклама хидна мекардам одамо. Ами реперай бай блог, агар не ҳамун рекламаи акция гуфтам, майкара куш ё ки чӣ гуфтам? Конечно бихи. Хит ки он даже не понимал это не потому что он тупой, а потому что ҳамин чиз то ура наомада буд ки што ҳамун чизи реклама. Ва хиёл мекунем ки гуфти худ камтар баҳонаи ҳамурам буд ки што ҳамин чиз нашава. Мардак бори кардани набуда, аввалам мардак хай панош ба худошид. Одаме ки агар худош отказ мекунад, дига ура чиш меги? Вақтишон якчанд бор видео карда ёдаста, вази хитам гуфти мисол пакати тайёрӣ диди, паками гап чав рафтаста буд, фақат мекард. Видео мекард, ма тайёрам, гуфти ку любой нам хасан фалон. Чӣ ба ягон бор инами вақто ты ҷавобиш надодӣ? Як. Тайминг да будӣ, ё ки ягон чира ждат доштӣ, ё ки просто нописандӣ кардӣ, ё ки просто хости што иққай дигар диққати мардум ҷалб шава, барое ки баъдтар додӣ ку ҷавоба. Правильно? Инами ҷавоба дер додӣ, барое ки бояд 5-6 видео кард, баъд яке ты баъди чанд моҳ биромадӣ, уже омади ҳамуда ба уже конкретно гуфти ки амхе. Мақсад дар чӣ буд ҳамун причина ки што ты бад ҷавоб додӣ? Ягон чира ждат доштӣ? Мақсад истодем қади бачаҳои авлод маслиҳат кардем, мақсад ба ғайри ҳама чанд намояндаи авлод дар виза додагӣ буд. Ҳама медонист ки одам жертваи май. Воқеан маслиҳат кардем, истодем. Просто медони намниданиҳо, фаҳмидӣ? Мо видеоша тамошо мекардем, яке ҳамон кас меоварда телефонаш скачат кардагӣ, мегуфтем хай ҳаво, хай виза дода, хай молодец, пацан чӣ кунем, кораш ҳамин. бовар ки ҳама қазбизда буд ку нам мода ку намниданиҳо буд, мо дар атмосфераи худ будем, мо потолоки кайфи худ мондаем. Отлично.
فکریت نشد همین باطل شش با یک چند فویز بود همین میشه که نمیشه این فویزش چند قدر 50% خودم وریم بدم 50% یعنی که میشه و نمیشه 50% از شما بد بگم 50% از ما زاویس میکرد правильно ما 50% خودم خیلی بدون چه وریم بدم خیلی 50% از 100% کنم خیلی بدم ما خودم وریم بدم ما میکردم ما توزیع رات کاز نکردم این چیز تمام بعد کی خید کردی کی فهمیدی که کی همین 100% уже уверенності, що همین کار نمیشه و همین کار جنباز کنار که و نبوده همین چیز گاو وقتی уже چیشی مورا فایرود کردن گفتن کیم که جو مقاماتو فایرود کردن بیاناتو را گرفتن ایست کردن اوست کردن уже همین لامت سکنیشون سر شید уже ما فهمیدم که یه همش پونته من خودم فهمیدم که باید چون تشکیل کردن همون مقاماتو را یگان چی جنگ نمیشه بچه چی جنگ میشه آخی بطلای بپروی میکنیش میزنی میره تمام هیچ جنگ نمیشه هیچی یگان مقامات همین چی که این قدر بطل شید هیچ که هیچی نگفته کم یا بطلی مودا میگفتم یک میگه بطل شب خون ریزی میشه و ایسی میشه اوس میشه هیچی نمیشه یگان چی نمیشه بچه بطلای نه آدم کشه نه دزدی نه یگان چی دیگه Правильно, то ченики мамедон шон гуфт, что ура кати Исмаил, агар хато накунам КГБ, НВД ва гайра дигар ҷориҳои файрод кардан, пурсидан, там шинос шидан ай ҳолат ки ҳамин кор карочи исуси, тай ҳамин чиз лично худа чӣ хабар дорад, ҳамин реала ё ки марам занг задам гуфтам ай фалон ҷое миё ё ки мо миёрем гуфтам биёем биёрем ابا چما با میگم که یا همش گپ خیر و دعیه چون مرگه نباشم در دلم دبستانشون دو زدن البته تمام باز کردیم شون лично мада гуфт ки ма у Исмаила файрод кардам доди худорам файрод кардам башкирам прос кардам короче барона кофтесне и типа ты побег дай то кадом дараҷара ҳамин гап рост буд побег дай Аллах қасам кӯи чие ма побег в плане телефонота кишти короче ба ҷои да именно ма бо мегум гапа такрор мекунам мара занг задам фалони фалони звания амхали соати 3 намя 12 шаб ё ки мо худмон миёвем ҷавоби ма хитом биёвенам ма ягон ҷо ба ҷо шидаги нестам на телефонам киштаги нестам ма чӣ метарсам дан вақти дилат пурай чӣ метарсӣ мерам файрод мекунам хи мара чӣ файрод мекунам ма мегум о мекунам батл ҳамин одам гуфтаге ма мекунам чӣ ма ягон типлам бояд бигам буна мекунам окей вақте ки суратота катишон буроварден типа ошти шиден ё ки умондак ту монди таваҷҷӯҳ хид карди як буромад караҷам суратто ки намо гап шапа тамом кардам исуса ин коро аз душӣ буд ё ки мардум глатат кунан гуфта партофтем ма аз душӣ кардам чиста барои худам кардам ҳамун сурата мондам ба чӣ хотир ки савол дода ки Исмаил ё шон гуфтам шон мондам дош ки мақсад ҳамун одамам уже да чиз гап корша нақл кард истодем қатиш чақчақ кардем нашод семья пимяш мара чисто человечески бигем ҳамчун одам не то шида камтарак ба ҳамун хотир ки мақсад ин аст сул мақсад хуби хубайда чем гандагӣ кардан короче каша работаешь варид накарди гуфти ки ҳамин чӣ хеле аст неки ма дар ягон ҷо гуфтаги нестам ки ман намекунам ма гуфтам мекунам неки ози дига у вақт нест ози шон меган дис задайта ис кадайта ус кадайта уже ман аҳамият наметавонам одам барое ки ту я одам путат мекуна мерай зубои гап таглатат мекуна ту метавони ҳамун қат ягон базари дига када мегӯи хайда ира дига чиш мегӯи типа аму балабол мезани мерай сад панош ба худо шон найхафои зиндагӣ шава ма ба худо дидам шабо ту ман чиста ҳамчун одам ман мехоҳам ки ту мошин харихада мошин дошта бошӣ дар тайпод чӣ бояд ба хатони соҳиби квартира мошина чӣ ба ту натонӣ ба худо қасам чӣ хубиё набуд ман ҳамудам хостам ки ҳам бишавад
чихе ма лично ҳамчун одам ҳамчун бигем одами репер ма намехоҳам одам маршрутка дабинам барои ки ҳаста як гӯшлақае ки ҳамага шон чо кади ёки пеша он духтахша нишон метавад чо кади чи шид шашпа ягве мақсад ма прикол мекунам да мақсад ма намехоҳам одам уже падарай бигем мақсад чӣ шавад фаҳмо ты общий чанд батл кардагӣ кати теорема кати честер общий дита батлта ма медонам ва кати теорема мада чӣ маъқул шид ки ты нахел импровизатсияда дуромадӣ и батли кӯҳнае касе намедона бачаи ютуб дазанем барон теорема импровизатсияда дуромадӣ более-менее каунта фристайл кардӣ и фристайл кардӣ бриди за это тебе респект. Но мой вопрос заключается в том, что честер кади ты батл кади яъне ки честерам айхезе и чӣ буд яъне ки и реально ягон хел гапотон ки просто хайп буд охир да ма дидам Исуса но и реально хайп буд ба чӣ хотир честер Москва да буд уже соя рафтаги буд уже таги торики рафтаги яъне ки гуфтем кам дарак ҳойҳо шавад заадно мо буфаҳмем ку ки чӣ мега честерда ки чӣ мега нашуд честер мана ки чӣ мега нашуд честера амди батли ма кадам ятш бигем вообще тасаввуроти батл тоҷикистонда набуд мо батл кадем вообще тасаввуроти батл набуд дигем батл чиста тавайски матч буд яъне ки основатели ҳамин чизо буден чизе ки ма даранам дорам чизе ки ман метонам када чизе ки шогирдои ма кадестанд ман чиза вообще дар саҳнаи батл накадам нишон додагӣ нестам мон мара рӯям ду батлам баҳо бутам мон ам вигит немада мада ам плюса мара бе ҳеҷ рейтинги 20 наветам ку мақсад агар як парталам рейтинг додагӣ бошад бе батлам рейтингам 20 мегӯ мара диди пӯшондани гиста тамом ҳамин гап дар худат омадӣ гуфте ки мисол ду реп дорум то есть ду реп батл дорум мон мухлиса ҳамин ду реп батл мара бишносам ки шумо творчествои именно батлда чӣ хелам именно оиди ҳамин темаро раскрывать карди хеле именно ҳамида ман как раз савол доштам баъди ҳамун гап чапе ки куплетҳои батлта хонди давидаста баъди ҳамин шашбая гуфти ман батл ма мехонам ман тамошо кардам ростиш лично меня не сильно впечатлило фаҳмиди ты серьезно ҳамура тайёрӣ кардагӣ будӣ ё ки ира лайтову партовки не ки бо ягон бомбочко дошти ё интро буд яъне ки даромад яъне ки не полностью ҳамаш и даромад буд чор куплетам аги пафтам чор трек не чор куплет да трек и гармӣ буд да мақсад просто кач куплетое ки ман хондам бисёриёш ҳама одамое ки ман мераванд ҳамин куплетҳоро медонам мо ана мо реп фақатам ту стайл мо фаҳмо мекунем ба эҷод мо чи реп ҳамёра гуфта будам ба чӣ хотир ки и чӣ буд ман батл по факту мекардам ман версус буд ман оҷа бе минус як чизо мегуфтам як сурат як далел як фактҳо меовардам одамош қатӣ духтарош қатӣ ноболиғош қатӣ ман блад як чизо як кардам яъне ки картотекара полноз бардоштагӣ буд полни ход ку ахе мегам ку дар архиви мусафир дар бораи ҳаматон делай алафа чанидан чарки нашавид телла элак дара мо местам хези авлод якта ранги мо нестай мусиқи правильный да любой погода ҳурмат дар народе ҳурмат дар народа мақсад ништяк а моменти буд ки что ҳама хе бародарои буданд ки хай бигем ки ай гирду атрофи шон бигем ки хай штихес кардаги бародарош ки бывший бародар ё ки шиносош фаҳмиди что тира занг задан гуфтан там касикоша гуфтан ты метони мисол ҳамин репода батлда мисол ҳамин чиза истифода барӣ буданам хеле моментҳо будан мақсад буданам хеле моментҳо не ки касикоишона ту медонӣ дашуд ҳама медонам ай бреб рафтана омадан бас кардан искардан ускардан баъзе чизоиш буданд ки бародарое буданд ки мақсад бародарои худам ки обращаться кардан пешонда одамо ҳамчун шикоят чикокагиашон дар ҷо чикокадагиай касякоша ҳамашай дар ҷо қимор мезад чико мекард чӣ хеле мекуна ки ёш корои лични чане ки ман чизоиша медонистам ки чизоишама мегуфтам ки бовар ки
мақсад агар мегум ку ҳақиқата бигум хи ча мепартояд. Агар ҳақиқата халқ донад даруд мепартоям. Фикр яка гапа. Ам мепартоям баъди гап маънояда. яъне оқи сӯ Яка фирмета я оқ мекунам дар. фаҳмо нигоҳ ки ҳамин мисол сари гап чапнуда ҳамхи моментҳои бики гуфтем ки кори кард ки ҳамо исизад усизад ҳами кор наша гуфта ният дошт фаҳмидӣ. Савол дар ҳамае ки ҳами причина бид ки што ҳами ҳама касякум яке наброя гуфта ҳами исуси кард грех мисол бидак мегиям хеле причино якимш ки и аввал кадани набудам. Димш ки вақте дид кори қадар серьёзный шид ку ака вай конечно фикри касяк куша мекунам. Конечно фикри статусша мекунам. Ман амро любой хел нокаут ҳамроҳӣ мекардам ку адин чор мухлисш қабулш мекардам ки барои ки ҳамо одам гуфт ку ман накардам шумо мара ку бигем ки тиям мирғӣ любой чизм бигем и то қабулш кардам. баъде ки ту ҳамо куплетута хонди гуфти ки мисол шон агар трам дошта боши куплет бихон ӯ нахонда барои чӣ тасаввуроти тикати барои чӣ нахонад типа забил на тебя или типа гуфт ки короче ну ты понял меня яъне ки ты чувствовал ки что чувствовал гап таборида ман нагуфтам куплетута бихон. не нагуфти вай худш гуфт ки ман куплетума ман мепробам. Чизи гапдагира чӣ меброӣ? яъне ки ты чизе ки неста хиёл не ман медонам ки ҳам чиз нестай. яъне ки ӯ просто тайёргариам даже надагия меги тайёриам даги нестай. аб бачаи қадар даводав кард ки нашава. отлично блиц опрос ман туда саволои оддӣ метум ты чӣ хеле туда по кайфу ҳамхе ҷавоб дед тамом ҷураи ҷонит кия дар ҳаёт ҷураи ҷоним дар ҳаёт атам. отлично ай ҳама треки дӯст доштаи худат ҳама треки дӯст доштаи худам ман хафа. кати кӣ мехостӣ фит кардан мастер лабас кадм. барои чӣ барон барои он ки ник гуфтем ҳарфи беқати барон бромад барон маъқул мешид. яъне интернет ай словаи беҳрӯз яъне ки чиз яъне ки барон гуфта бо медонӣ хеле там хеле да аксия надоштӣ доштам гапураш хондам мақсад барон намедонистам ки он два да сагай бо барон мақсад хумон бо американцо бос меган россияно шеф меган хумон сардор меган цигано бос меган барон меган. ғамзада чие ғамзада одамера меган ки барои арӯс страдати безед мекунам. се репери ғамзада се репери ғамзада шайё ма аввалои ҳарфуш нагуфтам. ҳарсеш отлично се репери гэнгста се репери гэнгста лабас барон индас доди худо мужика ё на мужика. се репери беҳтарин айни замон айни замон се репери беҳтарин репер бигем ҳамчун репер бахи 84 стёпа некинакадестай барбукияй се репери беҳтарин карлеон дар ҷаҳон умуман се репери беҳтарин дар ҷаҳон се репери беҳтарин ака бе эминем намегзарем намерем ҳамчун эминем русский реп ҳам хайр мегем гаша баста лафуин дар ҳаёт звёздна болезни қапидагӣ ай қафои барон будагӣ дар қафои репер будагӣ не ягон бор ягон бор искрин ҷавоб додесӣ искренне ҷавоб додам. агар батли 6-1 дар Москва мешид айма чанд сум гонорарда удовлетвориться мешид 10,000 сомон достаточно. отлично
просто ҳаме рафтум отан дадам ётум барои бадам атак отан най бесума мекардам ман та ҳамчунам гуфтам айни ҳол именно ҳамун батлда именно 6 ба 1 дар чихели 100%. 6 не 1 ба 1. не именно ҳамун хайр именно ҳамун гапо не ки 1 ба 1 естественно кадишон 1 ба 1 естественно кадишон любое время да любой ҷо гапои вараведа нику яъне ҳо ҳои ой настоящий настоящий отлично number one блогери тоҷик number 1 блогер вайнер блогер фарқ мекунад ози ман тада мефаҳмам барои бисёр одамоя мефаҳмам блогер е одаме ки ягон информация метиҳад анамихелай яке ози мейнстрими россия кадегири пранкерам мисол пранкер отдельняй вайнер отдельняй блогер отдельняй мисол ягон сурат мемонӣ ку дар инстаграм сурат мемонӣ ай тагаш история ҳамун сурата менависӣ ку мисол 4 касар мисол сурат гирифтем ирӯз мисол рафтем бародаро кардем ҳамура менависӣ ку это уже блогерство то есть ты информацию даёшь людям фаҳмидӣ но ты можешь назвать хоть вайнер хоть касе бошам усмон отлично Баронҷон, ҳазор рамад. Мне было очень приятно с тобой пообщаться, особенно искренне. Я надеюсь, бисёри одаму да интервью эксклюзивный ман хотиррасон мекунем ки эксклюзивне барои ки хеле гапон гуфти худат дар ягон интервью набуд ва хиёле мекунам ки одамое ҳастанд ин интервью тамошо мекунанд ва хиёле мекунам ки дар ҷавоб меёванд. Агар ҷавоб ти доштан бошед марҳамат мара меёвем мешем чахчах мекунем. Барон ҳазор раҳмат барои меҳмонӣ. Гап нест. Зинда бошем бародаро. Ягон гапи хато ё ки ягон қабе гап зада бошем. Ман чӣ хеле ҳастам, ҳам хеле хидмат нишон додам. Ман наметавонам дар чишмои шумо хоб кушам бигӯям ки респект мақсад дӯстон медорам. Ман барои шумо мебарам барои ки ин хеле нестай. Худованд нигаҳбонтон боша. Дасти мо ҳеҷ намеяд то қадро паноҳаматон ба худо. Карустам раҳмат калом зинда бошед. Ҳазор раҳмат брат. Гап нест.